ассалому алейкум ба ҳама касоне ки моро нигоҳ мекунанд, ҳама касоне ки нисбати дӯсту рафиқони мо ғамхорӣ мекунанд. Чӣ хеле ки шумо мебинед, мо имрӯз як тасмим гирифтем ки бо як гурӯҳ, бо рафиқон, бо як чанд ташкилотҳо ба оилаҳои камбизоат ё аз оилаҳое ки аз Афғонистон ба мисли гуреза омаданд, имрӯз нақша дорем ки рафта кӯмак кунем. Номи ман Ҳасан, ман қариб 10 сол шуд ки дар Русия зиндагонӣ мекунам. Бо вақте ки мо дидем ки ба бародарони рафиқони мо як вақти душвор омад, мо фаҳмидем ки мо бояд ҳатман кӯмак кунем. Ман ҳамчун як предприниматель, ҳамчун як коргар нақша гирифтам ки ба ин проект ё ба ин лавҳа як дасти худро бирасонам. ва чӣ хеле ки шумо мебинед, дар ин ҷо чизҳое ки барои кӯмаки аввал лозим аст мо дастрас кардем бо воситаи рафиқон, дӯстон. ва ҳамчунин мо имрӯз бо як 3-4 мошини калон ва бо як чанд қариб 12-13 нафар меравем ба оилаҳо, ба онҳо ба мисли рӯған, орд, ҳама чизое лозим аст, ҳамчун хӯрока мехоҳем бурда расонем. Қасама барои шумо ки ин амали моро як ба рафиқон нишон медиҳед ки онҳо ҳам хурсанд шаванд ки мо мехоҳем якдигарро дастгирӣ бикунем ва ҳамчунин умедвор ҳастем ки ин ҳамкории мо як малоҳатиба не, балки чанд вақт мо метавонем ин корро амалӣ кунем. Здесь есть ручки, карандаши цветные и так далее. Это аптечка с элементарными медицинскими принадлежностями первой помощи. Мы купили специально большую, чтобы они потом могли туда еще что-то ложить, чтобы...